салом дӯстон, чӣ хеле маълум аст Барселона як давраи душворро пушти сар мекунад. Се бозӣ беғалаба барои клубе ки одат ба ғалабаи ҳама чиз дорад, ин як аломати хатарнок аст. Он ки Реал Мадрид аллакай аз ин вазъ истифода бурда на танҳо фарқияти холҳоро кам кард, балки бо холҳои захиравӣ аз Барса пеш гузашт, ҳолатро боз ҳам ҷиддитар мекунад. Дастаи Флик акнун дар ҳолате қарор дорад ки дигар роҳи ақибнишинӣ нест. Дар пеш танҳо мубориза барои пешсафӣ ва пирӯзӣ мондааст ва агар боз як иштибоҳ сурат гирад, имкони аз даст додани мавқеи дуюм ва ҳатто фаромадан ба мавқеи сеюм вуҷуд дорад, чунки Атлетико аллакай наздик аст. Имрӯз оиди бозии дирӯзаи Барса суҳбат мекунем ва мебинем ки ин навбат натиҷа чӣ гуна ба даст омад. Бояд ёдовар шуд ки дар баробари Ла Лигаи Испания бозиҳо дар Премер-лига низ ҷаззобият касб карда истодаанд. Имшаб дар бозии марказӣ Арсенал бо Манчестер Юнайтед вохӯрӣ мегузаронад. Девҳои сурх бо сармураббии худ мехоҳанд ки роҳи раҳоӣ аз ҳамлаҳои туфангчиёнро ёбанд. шумо метавонед фаворити худро бо 1x интихоб кунед. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии Барселона дар бозии дирӯза чунин буд. Ямал пас аз танаффусе ба ҳайати асосӣ роҳ ёфт. аз ҳолати имрӯзаи даста на роҳбарият ва на мухлисон розӣ набуданд ва дар бозии охир ки дирӯз муқобили Малёрка гузашт, каталониҳо нишон доданд ки метавонанд аз вазъият бо сари баланд берун доянд. Малёрка ки дар мавсим ягон дафъа бо ҳисоби аз як гол зиёд набохта буд, ин дафъа шикасти сахт хӯрд. ҳисоби 5-1 як изҳороти равшани қуввати каталониҳо шуд. дар қисми аввал бозӣ баробар буд. Малёрка худро хуб нишон дод, муқобилият кард ва ҳатто дар охири қисми аввал ба як гол ҷавоб гардонид. ҳисоб дар дақиқаи 12 аз ҷониби Ферран Торес боз шуд ва аз мизбонон бошад Ведат Мурики ба он ҷавоб гардонид. нимаи дуюм бозӣ куллан ба дасти каталониҳо афтид ва онҳо 4 гол ба самар расониданд. Рафиня қаҳрамони асосии нимаи дуюм гашт ва аввал дар дақиқаи 56 аз пеналти гол зада, сипас дар дақиқаи 74 дублро марбути номаш кард. Френки де Йонг ва Пау Виктор ҳам дар дақиқаҳои охир бо гол худро нишон доданду ғалабаи бузурги Барселонаро таъмин карданд. аз ҳама ҷолибаш ин аст ки Барселона бе ҳузури Роберт Левандовский бомбардири асосии худ 5 гол заданд. дар муқоиса дар се бозии гузашта вақте ки Левандовский дар майдон буд, Барса ҳамагӣ 3 гол зада буд. шояд аз даст додани як ситора дастаи Фликро маҷбур кард ки бештар муттаҳид шавад ва тамоми имкониятҳоро истифода барад. ҳоло саволе пайдо мешавад ки оё ин танҳо як ғалабаи шадиди якдафъаӣ набуд ё ин ки Барселона ниҳоят ба роҳи ғалаба офараш баргашт. ҳамаашро рӯзҳои наздик мебинем. аллакай дар охири ҳафта каталониҳоро бозии душвор дар Севилия бо Бетиси хашмгин интизор аст. ғалаба бар Малёрка як қадами муҳим буд, аммо роҳи тӯлонӣ ҳанӯз дар пеш аст. дар чунин сатҳи футбол ҳар як ғалаба бояд бо талоши зиёд ба даст оварда шавад. оё Барселона метавонад ин равандро нигоҳ дорад ва аз ҳама муҳимаш, оё тим метавонад ба мавқеи аввал баргардад ва нишон диҳад ки онҳо омодаанд подшоҳии Ла Лигаро ба даст доранд? ҷавоби ин саволҳоро рӯзҳои наздик хоҳем фаҳмид. ҳатман обуна шуда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. ба ҳамин тавом дӯстон, хайр.